вохӯрии дастаҳои эсхатаи шаҳри хуҷанд ва истарафшани шаҳри истарафшан дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти тоҷикистон бо иштироки ҳаводорони сершумори футбол баргузор шуд. Дербии суғд бо ҳисоби 6-2 ба фоидаи эсхата анҷом ёфт. Дар дақиқаи 8-уми дидор бозигарони дастаи истарафшан ҳисобро кушоданд. туби нахустинро Тулкин Эргашов вориди дарвозаи эсхата кард. Санҷар Рехсибоев дар дақиқаи 11-уми дидор ҳисобро баробар кард. 3 дақиқа баъди баробар шудани ҳисоб, бозигари эсхата Бахтиёр Зарифов як имконияти хуби голзаниро истифода бурда туби дуюми дастаашро вориди дарвозаи Дилшод Додобоев кард. Санҷар Рехсибоев голи дуюми худ ва сеюми дастаашро дар дақиқаи 25-ум ба дарвозаи истарафшан ворид намуд. дар дақиқаи 33-уми дидор Бобур Қосимов голи дуюми истарафшанро ба дарвозаи Иззатулло Турсунов зад. бо ҳисоби 3-2 футболбозони ҳарду даста қисми аввалро ҷамъбаст намуданд. дар қисми дуюми дидор бозигарони ҳарду даста бо нерӯи тоза вориди майдон шуданд. дар дақиқаи 56-ум Бекзод Саидов шумораи голҳои эсхатаро ба 4 расонид. Асадбек Мухтумов голи 5-уми эсхатаро дар дақиқаи 83-ум вориди дарвозаи истарафшан намуд. дар дақиқаи 5-уми ба қисми асосии бозӣ илова шуда Абдулборӣ Воситҷонов туби охирини эсхатаро ба самар расонид ва дастаи эсхата ба даври нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон роҳи худро ҳамвор кард. Конечно, волнение чуть-чуть было в первом тайме, пропустили быстрый гол. Ребята собрались, забили 2, третий забили. Опять пропустили, но молодцы, во втором тайме почти объяснили, как надо, не надо. Вышли, ну что сказали, исполнили, выиграли 6-2. Я благодарю ребят и болельщиков за поддержку, и Раиса Банка, что поддерживает нас. Я поздравляю команду из Хату с хорошей победой. Единственное, я хочу извиниться перед своими болельщиками, что сегодня так безобразно сыграли, такой крупный счет. Ну, футбол бывает такое. Еще раз я извиняюсь перед своими болельщиками. А из Хаты желаю дальнейшего продвижения по турнирной таблице на Кубок Таджикистана. яке аз бозиҳои ҷолиби даври якчорниҳоии ҷоми Тоҷикистон бо иштироки намояндаи Лигаи Якум, саройкамари ноҳияи 5 ва дастаи Лигаи Олӣ Равшани шаҳри Кӯлоб дар варзишгоҳи марказии ноҳияи 5 баргузор шуд, ки ин бозӣ шумораи зиёди мухлисони ҳарду дастаро ба ҳам овард. дидори мазкур аз дақиқаҳои аввали майдондорӣ тезу тунд оғоз гардида, ҳарду даста ба дарвозаи ҳамдигар фишор меоварданд. то дақиқаи 20-уми майдондорӣ дастаи Равшан имкон дошт, ки чанд маротиба дарвозаи рақибро рахна намояд, вале футболбозони хати ҳимояи Саройкамар имкон намедоданд, ки ҳуҷумҳо ба гол анҷом ёбанд. баъди қоидаситезиҳои зиёд ниҳоят дар дақиқаи 19-уми майдондорӣ футболбози дастаи Саройкамар Муҳаммадқулов Насимҷон бинобар дағалона вайрон намудани қоидаи бозӣ аз ҷониби довари марказӣ Насрулло Кабиров бо корти сурх муҷозот карда шуда аз майдон берун бароварда шуд. ҳарчанд футболбозони соҳибони майдон дар мавриди нодуруст будани қарори довар баҳси зиёд намуданд, вале хулосаи довар дигар нашуд. дар ҳамин ҳолат ҳангоми иҷрои зарбаи ҷаримавӣ ба ҷониби дарвозаи соҳибони майдон дар дохили ҷаримагоҳи худ футболбозони дастаи Саройкамар боз ҳам ба вайрон кардани қоидаи бозӣ роҳ доданд, ки дар ин маврид низ довари марказӣ Насрулло Кабиров қоидаситезиро ба қайд гирифта зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. дар ин ҳолат низ миёни довар ва футболбозони соҳибони майдон баҳси зиёд ба амал омад. имконияти мазкурро бошад нимҳимоятгари ҳуҷумкори дастаи Равшан Азизбек Ҳаитов ба гол анҷом дода дастаи Равшанро дар ҳисоби бозӣ ба пеш баровард. баъд аз ин ҳолат футболбозони соҳибони майдон диққати худро ба бозӣ ҷалб карда бо гузашти ҳамагӣ 3 дақиқа саъитараш дар дақиқаи 23-уми майдондорӣ ба баробар кардани ҳисоби бозӣ мушарраф шуданд, ки голи мазкурро Муҳаммадрасул Муҳаммадҷонов бо сар вориди дарвозаи рақиб намуд. дар идомаи қисмати аввали майдондорӣ футболбозони ҳарду даста имкон доштанд, ки ҳисоби голҳои худро афзун намоянд, вале нимаи аввали ин бозӣ бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расида дастаҳо ба
танаффус баромаданд. Дар нимаи дуюми майдондорӣ бошад боз ҳам дастаҳо як футболи тезкору ҷолибро барои мухлисон нишон доданд ва баъди ба майдон омадани Амирҷон Сафаров дар дақиқаи 82-юми нерӯсанҷӣ голи дуюми дастаи Равшанро вориди дарвозаи рақиб намуданд. Баъди ин гол футболбозони соҳибони майдон якбора бартариро ба даст гирифта, дар дақиқаи 86-ум бо голи задаи Кабудов Хуршедҷон дастаи Сарои Камар ҳисоби бозиро баробар намуд. Бо гузашти ҳамагӣ 1 дақиқа аз голи задаи соҳибони майдон, нимҳимоятгари канории дастаи Равшан Андрей Маркович дар як ҳуҷум бо сар голи ғалабаовари дастаи Равшанро вориди дарвозаи рақиб намуда, ҳамин тариқ дар ин бозии сахту сангин ғалабаи мушкилро ба даст оварданд.